ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, хабари муҳим, эълони муҳим танҳо барои муҳоҷирон аст. муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия қарор дорад. Дӯстони азиз, пеш аз ҳама шумо медонед ки просмотр, лайк ягон сум наметад, тӯли 2 сол мешавад. ба ҳамин хотир танҳо лайк монед ки бародарону хоҳароне ки аз Тоҷикистон сафар мекунанд ба Русия ё ин ки дар Федератсияи Русия қарор дорад, хабардор шавад. Лекин дар пешатон кадоме бошад гап занед, дар ҳамин видео лайк монад ки бисёр хабари муҳим аст. муҳоҷирони азиз, чӣ хел ки ба шумо маълум аст, дар Федератсияи Русия вазъият чӣ хел аст. ва ман аз Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон эълони муҳима мехонам ва дуюм якумша бисёриятон мумкин дида бошед ва дуюмашро ҳатман то охир гӯш кунед. изҳороти Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳрвандони ҷумҳурӣ тавсия медиҳад ки аз сафар ба қаламлави Русия тавассути ҳамаи воситаҳои нақлиёт без зарурат муваққатан худдорӣ намояд. ин якумаш аст. яъне ки дӯстони азиз, то кори зарур надошта бошед. кори зарур чия? Як касалия, як бемория ё як мақсад хирсандия, шумо метавонед ки бирене ки бигӯй ки ман билет бихарам бихезам бирам, ин ҳозирашта кори хуб нест. дар нимаи аввали рӯзи 29 апрели соли 2024 ба сафири Русия дар Тоҷикистон С. Григорев ёддошти Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон бо изҳори нигаронии ҷиддӣ вобаста ба муносибати махсусан дағалона нисбат ба шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин нақзи ҳуқуқ ва озодиҳои онҳо ки ба таври оммавӣ дар Федератсияи Русия сурат мегирад, супорида шуд. дар ёддошт қайд гардид ки ин гуна амалҳо танҳо нисбат ба шаҳрвандони Тоҷикистон амалӣ шуда, ба рӯҳия ва анъанаҳои муносибатҳои Тоҷикистону Русия комилан мувофиқ нест. яъне ки ҳамаи шумо медонед ки дар мақсад фурудгоҳҳо, аэропортҳо ва дар дигар ҷойҳо нисбати тоҷикони мо рафтори хуб намекунанд. мақсад ҳамаи шумо медонед ва бисёриҳо аз Тоҷикистон ки мақсад ба Федератсияи Русия сафар карда истоданд, рости гап дар фурудгоҳҳо мондагианд. бисёриҳо мегӯянд, инро ҳамаам медонанд. ба ҳамин хотир кадоме ки мақсад зарур нестен, то як муддата бестен. идома намекунем, хеле я муваққатан мақсад бо соз мешавад. ба ҳамин хотир то як муддата худдорӣ кунед, бо чизе ки мешавад, бо хабарҳои муҳим аз канали Ҳамнаво дида метавонед. агар меҳмони канали мо бошед, обуна шавед, подписатсия кунед, лайк монед, фикротонро дар зери комментария бинависед ки мо фикрҳои шуморо бихонем. худованд нигаҳбонтон бошад. то видеои анда дар паноҳи худованд бошед. бо шумо будам Али Акбар. зинда ва саломат.